бадахшон минтақаи мардуми соҳибмаърифату меҳмоннавоз ва сарзамини меваҳои шаҳдбор буда аз нигоҳи иқлим, боду ҳаво, манзараҳои табиат, ҳайвоноту наботот дар олам нотакрор ва макони беҳтарини сайру сайёҳат муаррифӣ гардидааст. Бо мақсади ҳарчи бештар ҷалб намудани сайёҳону ҷаҳонгардон ба вилоят, дар маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух меҳмонхонаҳои наву замонавӣ сохта мавриди истифодабарӣ қарор дода шуданд. тибқи иттилои шуъбаи сайёҳии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои беҳбудии сатҳи хизматрасонӣ ба сайёҳон дар ҳудуди вилоят 39 меҳмонхонаи замонавӣ, 144 ҳомстей, 12 тарабхона ва 45 ширкати сайёҳӣ хизматрасонӣ мекунанд. бояд гуфт ки бо муайён намудани шароит ва муаррифии минтақаҳои туристии мамлакат дар арсаи ҷаҳонӣ шоҳроҳи Помир ба 10-гонаи роҳи беҳтарини дунё шомил шудааст ки вилояти Бадахшон ба ҳайси макони асосии сайёҳон эътироф гардид. ин аст ки имрӯз дар роҳу хиёбонҳои шаҳр бо теъдоди зиёди сайёҳон вохӯрдан мумкин аст ки аз зебогиву нафосат ва табиати дилфиреби боми ҷаҳон сухан мегӯянд. зимни суҳбат бо ҷаҳонгардон маълум шуд ки табиати беҳамтои Бадахшон онҳоро водор намудааст то аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят дидан намоянд. номи ман Экал, шаҳрванди Нидерландия ҳастам. ман 5 рӯз шуд ки дар Тоҷикистон қарор дорам. ман ба Бадахшон танҳо омадам. мехостам тамоми мавзеъҳоро тамошо кунам. фикр мекунам ки табиати Бадахшон хеле дилчаспу ҷолиб аст. аз ҳама муҳимаш кӯҳҳои осмонбӯси диққатҷалбкунандаро дорад. дар баробари ассотсиатсияи фарҳангии сайёҳӣ Помир солҳои охир ҷиҳати ба роҳ мондани бехатарӣ ва расондани иттилооту хизматрасониҳо барои сайёҳон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шӯъбачаи экологии сайёҳӣ таъсис дода шудааст ки ба ҷаҳонгардон хизматрасонии сатҳи баландро ба роҳ гузоштааст. ман таассуроти хеле амиқ бардоштам ки шумо моро дар самти сайёҳат роҳбаладӣ ва роҳнамоӣ мекунед чӣ хел бехатари худро ҳимоя кунем. барои мо дар Бадахшон хизматрасонӣ дар сатҳи олӣ ба роҳ гузошта шудааст. ман боварӣ дорам ки сайёҳоне ки аз дигар мамлакатҳо мебиёянд аз кӯмаку дастгириҳои шумо баҳравар мегарданд. мо барои ин иқдоми наҷиб ба масъулини вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон изҳори миннатдорӣ баён менамоем. Badakhan is a wonderful place and we enjoyed our trip. ҳар як сайёҳи ба вилоят ворид шуда дар баробари боздид аз ҷойҳои тамошобобу манзараҳои таърихӣ ҳамзамон аз боғи набототи Помир ки дар баландии 2320 метр аз сатҳи бар ҷойгир аст боздид мекунад. ин ҷой ба сифати лабораторияи табиӣ баҳри омӯзиши фаъолияти ҳаёти растаниҳо дар шароити баландкӯҳ таъсис дода шудааст. ин мавзеъ солҳои охир ҳамчун макони тамошобоби сайёҳони дохилу хориҷи вилоят муаррифӣ гардида ҳар як рӯз теъдоди зиёди сайёҳон аз зебогиву нафосат ва табиати дилфиреби боғи набототи Помир дидан менамояд. номи ман Чуял, дар Олмон зиндагӣ дорам. худам аз Итолиё мебошам. ман 2 сол шуд ки дар Душанбе зиндагӣ мекунам. дар Душанбе ман таҳсил дорам. имрӯз ба Бадахшон сафар намудем. ин сафари нахустини ман дар Бадахшон мебошад. вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои боз ҳам беҳтару хубтар намудани инфрасохтор ҷиҳати ҷалби сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба ин минтақаи кишвар аз имкониятҳои нав истифода мекунад. дар асоси таҷриба ва истифодаи имкониятҳои нав баҳри дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои роҳбарияти давлат бо мақсади афзоиш додани самти соҳаи сайёҳӣ дар рушди иқтисоди мамлакат ва ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ барои боз ҳам беҳтар намудани хизматрасониҳо, дарёфти роҳҳои нави ташкили инфрасохтори сайёҳӣ, ҷалби ҳарчи бештари сармоя ва ба ин васила зиёд намудани теъдоди сайёҳон тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад.